ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони хушхабар, касоне ки бо равон кардан мехоҳед, марҳамат ба ширкати бародармон, яъне ки акаи Парвиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба тамом ҷои Тоҷикистон равон мекунанд ва махсусан ба вилояти Хатлон ва вилояти Суғд, яъне ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз роҳ мекунанд. шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен, Душанбе, Кӯллоб, Бохта, Калохозобод, Ҷиликӯл, шаҳри Гар, яъне ки ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. марҳамат муроҷиат кунед. ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар видеои имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне ки деҳаи инглис гуфтагиай. хоб бордороз 3 дар хонаҳай, 7 сотиқи заминай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% гуфтагиай. нархи хона бордоро дастарошни фурӯшӣ 125 000 сомонӣ, яъне ки дӯстони азиз, монтажи хона кардагиай ва свечам гузарондагӣ ҳастай. фақат медоро қоин кӯпачаро мегирӣ, меори шебаша зиндагӣ мекунӣ. ина бардоро, яъне ки хонара аз берунш тамошо кунед. бо семинблок бардоштагиай, хонаи пастак, чортарафи хона маҳкам. ина дӯстони азиз, яъне ки обам аз качалка баромадестай. нашоди обу свет гуфтагиай ки мушкилӣ надорад. ина дӯстони азиз, хонаи арзон дастарошни барои зиндагӣ кардан тайёрай. нархи хонаро бардоро 125 мега, боз иншоалло ки савдо ҳам мешавад. марҳамат шербачаҳо, касоне ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ хонахар бошед, хонаи арзон дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи инглис. хоб дӯстони азиз, марҳамат, рақамҳо барои тамос, номерҳои ватсаби соҳибхона монагай занг бизанед. аз номи сомонаи мо Насим Диҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, агар ранги ҳамин акай, яъне ки хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, хонаи арзон, марҳамат дар ватсаби мо роӣ кунед. иншоалло ки мо хонаҳои шумо реклама карда фурӯхта медиҳем. рақамҳо барои тамос 911 32 43 44. дӯстони азиз, номерҳои ватсаби мо ҳастанд. 24 соат алоқа кунед. иншоалло ки занг бизанед дӯстони азиз, иншоалло хонаи шумо мо реклама мекунем. хоб шербачаҳо, ҳатман подписатсия кунед. агар ки аз киҷое ки яъне ки хона дар кортон бошад, бинависен, кофта ёфта ба шумо дӯстони азиз пешниҳодтон мегардонем. апаҷоно ва акаҷонои мо, шербачаҳо, лайкҳоро мезанед. ҳатман дар канали мо подписатсия мекунем. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошад, яъне ки квартирахар, марҳамат, як квартира арзон дастарошни 3 хонага мебошад. хоб дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки кӯчаи Маяковский гуфтагиай, оби свети пастяния ҳастай бодро. яъне ки дӯстони азиз, ин дом худаш 4 этажа мебошад, яъне ки хонаи фурӯши мо дар 2 этаж қарор дорад. нархи хонара $55,000 мега. касоне ки агар хадро ан мебошад, иншоалло ки савдо ҳам мешавад. 3 хонага квартира дар 2 этаж мебошад бодро ва дар наздикии хонаш хулоса ҳамаи чӣ дорад. дӯстони азиз, мактаб, магазин, балнитса, садик, масҷид, бозорча, литсеи туркӣ, стадиони калон дорад бародаро. ина хай дӯстони азиз, ремонтҳои хуб кардагиай, ремонтҳои замонавӣ, оби свети пастяния ҳастай дар ноҳияи Сино, кӯчаи Маяковский гуфтагиай. марҳамат дӯстони азиз, аз номи сомонаи мо Насим Диҷа салом расонед. иншоалло ки камтаракам савдо мешавад. ва номерҳои ватсаби соҳибхона, номерҳои дасти соҳибхона монагай занг бизанед. аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, ҳатман лайкҳоро ба хотири меҳнатои мо мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. ба ҳаматон тамошои бофароғат.
дӯстони азиз, касоне ки аз кӯйбеш заминхар бошад, марҳамат дастарошни замини фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки номи пешинааш кӯйбеш буд. Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Яккатут мегӯянд. 10 сотиқ заминаи дӯстони азиз дастарошни фурӯхтан дар корай. Нашоди документҳои хона ҳамаш, нашоди документҳои замин ҳамаш 100% дӯстони азиз, яъне ки дар даруни қишлоқай. Фақат медоро хона мекунед, зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. Нами 10 сотиқа 250 000 сомон мега, муомила ҳам дорад ва номерҳои WhatsApp мега. Марҳамат тариқи номерҳои WhatsApp-шон зангь бизанед ва аз доми канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки квартираи фурӯшӣ новострока мебошад. Тарафҳои зарафшона қарор дорад. Дахонага квартира дар 13-ум этаж мебошад дӯстони азиз, дар 13-ум ошуна. хоб масоҳати квартира дӯстони азиз 60 метр квадратӣ мебошад. Касоне ки агар квартирахар бошед, яъне ки дӯстони азиз квартира новострока мебошад, коробка мебошад, марҳамат ки номерҳош монагай занг бизанед 934 03 01 07 қади метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатимон квартираи фурӯшии ҳастай дастарошни бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Истиқлол гуфтагӣ, вилояти Суғд. Дахонага квартира дар 5-ум ошона мебошад дӯстони азиз ва тарафҳо, яъне ки микрорайон 36 гуфтагӣ, доми 36 мебошад. хулоса нарша 79 000 сомон мега. ин ҳам хеле ремонт дорад дӯстони азиз, ремонти миёнавиай, яъне ки хеле медорой камтар шикадурш мекунӣ, медорой ва зиндагӣ мекунӣ бародаро. 79 000 сомони камтаракам савдо мешавад. марҳамат рақамҳо барои тамос 927 03 45 50 қади метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, успехне хонаи арзон дар шаҳри Ҳисор мебошад. дӯстони азиз, дар шаҳри Ҳисор маҳаллаи Уртабоз дар хона ва 2 сотиқ заминай нархи хонаро бордоро 100 000 сомон мега. боз камтаракам савдо дорад. ремонтҳои хуб кардагианд дӯстони азиз, яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. обу свети пасени ҳаста гуфтагиай дар яъне ки шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабоз. номерҳои WhatsApp монага, марҳамат тариқи номерҳои WhatsApp-шон 30 10 68 21 қади дӯстони азиз дар тамос баред ва маълумот пура аниқтаи хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабоз, дар хона 2 сотиқ заминай. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, колхози коммунизм гуфтагӣ бордоро. хулоса ҳамон тарафҳо. хоб 4 дар хонаҳай 10 сотиқ замина. нархи хонаро 195 000 сомон мега. марҳамат касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахор боша, хулоса ҳамин қадар мо маълумот дорем, яъне ки даруниш ремонти хуб кардагиай. рақамҳо барои тамос 38 19 0088 қади метавонед дӯстони азиз дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, 6 дар хона ва 4 сотиқ заминаи кӯхонаи қатъӣ. ҳамаи хонаҳо ремонти хуб кардагиай. 3 хона тайёр, теплый пол дорад, теплый отопление дорад, оби гарм, оби хунук, яъне ки Wi-Fi ҳам дӯстони азиз дорад гуфтагиай. хоб башня як тапчани 7 метра гармхона дорад. бо
теплица, дарахтҳои лимон. дӯстони азиз, нақша 550 000 сомон мегӯяд. марҳамат, рақамҳои ватсап шумо нагӯяд. касоне ки шербачаҳо хонахар бошед, аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафҳои радиостансия гуфтагиаш 6 дар хонаҳай ва 4 сотиқ замин. бодухона кардед дӯстони азиз, бодухонага аз марказ низ иваз карда мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки 103 микрорайон гуфтагиай. дар хонаҳай 2 сотиқ заминай бордоро, яъне ки кӯхонаи баня, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаи чиз дорад. чолёби 17 метра дорад дӯстони гуфтагиай. чолёб дорад. нархи хонара 480 000 сомон мегӯяд. рақамҳо бароятон аст. 918 18 80 45 худӣ метавонед дӯстони азиз дар тамос бироед. хуб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринатон. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.